яқинан бояд қайд кард ки хонумҳои тоҷик он ҷо низ хостгор пайдо намуданд, вале аз чӣ сабаб бошад ки шавҳари афғон доштанро рад намуда бачаҳои тоҷики худамонро боло донистанд. шавҳари ояндатон агар дар як рӯз 2 хӯрок истеъмол кунад, 2 хӯрок омода мекунед? 10 то мекунам. 10 то мекунам. саломат бошед. Hışım basuy koça, dilagma burday bacha. Hışım basuy koça, dilagma burday bacha. Tukabota, Rio Kipari, yo Bagulistan, Dilam Membari, Hop Tukabota, Rio Kipari. ширкати ҳамсафар ҳамеша барои шумо хизмат хоҳад кард. барои убур кардани сарҳад аз Москав ба Қазоқистон бе ягон душворӣ мо шуморо мегузаронем. мо барои шумо беистироҳат кор мекунем ва ҳатто агар муҳлати ҳуҷҷатҳои шумо гузашта бошад ҳам боке нест, инро низ ҳал мекунем. мо 13 соли таҷрибаи корӣ дорем ва зиёда аз 6 мошинҳои хуби замонавӣ дар хизмати шумо хоҳад буд. танҳо ба мо бовар кунед ва мо ба шумо содиқона хизмат хоҳем кард. бингаред, духтари тоҷик чӣ хел афғонҳоро ба ваҷд овард. аҳсану офарин ба тоҷик духтар ки садои ширину нотакрор дорад ва бо либоси миллии тоҷикӣ яъне чакани кулобӣ рӯи саҳна омад ва аҳли нишастро ҳайрон намуд. ӯ тариқи телевизиони Барбод Музик ҳамроҳи истораи рахшони афғон Тахмина Арсалан ба деҳаи ширину гӯшнавоз сароида ошиқони савту наворо шод сохтанд. Hışım basuy koça, dilagma burday bacha. Hışım basuy koça, dilagma burday bacha. Biya mere kabul jan jan jan, surahi un dilbar jan, mara karde sargardon vay vay. ёсамин тавонист бо ин сафари ҳунари афғонҳоро шефтаву моили санъати хеш гардонад. ҷавонони кобулӣ бо шавқ рақс намуда ба ҳунари бебаҳо ёсамин каф мекуфтанд. ёсамин ва фараҳноз пеш аз моҳи рамазон аниқтараш дар наврӯзи хуҷастапай сафар доштанд ба телевизиони машҳури Барбод Музик ки пешбарандаҳояш аслан афғонони гуреза мебошанд ширкат намуда бо сурудҳои тоҷиконаву рақсҳои мафтункунанда аҳли нишастро хурсанд гардониданд. яқинан бояд қайд кард ки хонумҳои тоҷик он ҷо низ хостгор пайдо намуданд, вале аз чӣ сабаб бошад ки шавҳари афғон доштанро рад намуда бачаҳои тоҷики худамонро боло донистанд. ба ин садоқату иродаи ҷасурашон каф бояд гуфт. ёсаминро як сол боз дар кишвари мо ҳамчун сарояндаи машҳур ва азизи халқ қабул карданд. ӯ бо суруди кабутар шинохта гардид ва пас аз он сурудҳо ёри кулобӣ, ёри гапдонак, ҳайдил дилакам гум мезанад ва ғайра маҳбубу машҳур гардидааст. халқи тоҷик суруди кабутарро шиносномаи ҳунари ёсамин унвон доданд, зеро дар тамоми давлатҳои форсизабон агарчи бисёриҳо ин сурудро сароиданд, вале унвони баланд танҳо насиби ҳунари ин зебосанами тоҷик гашт. дар роҳи эҷод ба ёсамини азиз парвозҳои баланди эҷодӣ таманнун намуда орзуи муваффақиятҳои беназирашро ҳамагӣ догӯем. ба пеш хонуми кучулу. ба канали мо подписатся, лайк ва комментария навиштанро фаромӯш насозед. мо шуморо аз ҷон бештар дӯст медорем. хай. Hışım basuy koça, dilagma burday bacha. Hışım basuy koça, dilagma burday bacha. حسن جمالت خیال ماندن شیرین نگاهت بس جهاندن بگیر دستم مستم مست جمالت شدم هستم بستم دل به نگاهت پاک تو کبوتر ریا کی پری یا به گلستان دلم منبری پاک تو کبوتر ریا کی پری یا به گلستان دلم منبری همین سوزشی ها شکیره خند در حیران کنم هندمان در دو همین سوزشی ها شکیره خند در حیران
این یک کانال موندگیم، کانال حکیم تیوی. هر نوع ویدیوهای جالبی که در فرانسه یک زندگی میکنه بنیهایت یک چیزای خوبه که میپرتوه. همین کانال فقط پادپیسا کردگیم تماشا میکنیم، بهترین نوارو داره. یک بار بدون تماشا کنیم پادپیسا کنیم، بهترین کار میشه. هزار رحمت برای دستگیریتون.